салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Бартомеу кайҳост ки аз даста рафт, вале оқибатҳои фаъолияташ ҷое гум намешавад. Тағйиротҳо амалӣ нашуда истоданд, ҳарчанд Лапорта бо ваъдаҳое омад ки нақшаҳои махсус доштанд. Ӯ мегуфт ки дастаро аз буҳрон дар муддати кӯтоҳ берун месозад, аммо ба назар ё ӯ ба худ боварии зиёд дошт, ё дарк намекард ки ҳолат чӣ қадар бад аст. Хулоса ҷустуҷӯи ҳалли масъала ҳамоно идома дорад ва даста дар баробари мушкилоти молиявӣ бояд дар бозори трансферӣ фаъолӣ нишон диҳад. Ин нақши калон барои рақобат бо Реал Мадрид дорад ва болои он ҳам бояд фурӯши либосҳои даста суст нашавад. Барои фаъол будан дар авзанаи трансферӣ Лапорта аксияҳои гарони дастаро ба фурӯш мегузорад. Инам кофӣ нест ва чӣ хеле ки рӯзноманигор Луис Мигел Санс менависад, дар рӯйхати бозингарони дар фурӯш буда Кунде ва Рафиня низ ҷой гирифтаанд. Ҳайрон намешавем ки чаро интихоб ба ин ҷуфт афтодааст. Ҳарду футболбоз нақши калон дар Каталония бузидан натавонистанд. Бале дар даста ҳарду ҳам перформанси олӣ нишон дода истодаанд, вале агар ба натиҷаҳои умумӣ нигарем, хариди онҳоро муваффақона номидан мушкил мешавад. Бахусус бо дар назардошти маблағе ки даста барояшон сарф кардааст. Рафиня аз тамоми вуҷудаш кӯшиш карда истодааст ва маълум аст ки ӯ орзуи ин рӯзҳоро дошт, вале дар канори чап ӯ ҳамоно устувор нест. Аз тарафи рост бошад ситорачаи даста Ямал ҷой дорад ки дар 16-солагӣ аз худ дараки калон дода истодааст. Кунде дар маркази ҳимоя бозӣ кардан мехоҳад, аммо нилнориҳо бе ӯ ҳам конкуренсияи хуб дар ин мавқеъ доранд. Агар Кунде ҳам дар марказ ҷойгир шавад, корҳояш хуб намераванд ва ба пуррагӣ ба канори рост гузаштанро ҳам писанд надорад. Хулоса карда гӯем фурӯши Кунде ва Рафиня феълан ягона роҳи раҳоӣ аз дарди сар мебошанд. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. дишаб Атлетик ва Барселона бозии хело дилгиркунанда барои мухлисонро баргузор карданд. Ҳарду даста аксар вақт асабонӣ буданд, ғавғо мекарданд, ҳамлаҳои бесарусомониро бо якҷоягӣ ва хатогиҳои зиёд анҷом медоданд ва аз ин рӯ мусобии ниҳоӣ сазовор ба назар мерасид. Бо вуҷуди ин хуб мебуд ки мо мухлисонро бо голҳо шод мекарданд. Имконияти ин кор чандон зиёд дидан намешуд. Дар нимаи аввал лаҳзаи зарбаи Канселу ба дарвозаи холии рақиб, инчунин ду ивазкунии маҷбурии бозингарон аз ҷониби Барселона ки рафти бозии нилнориҳоро коҳиш медод, ҳолатҳое буданд ки аз рафти бозӣ гуфтан зарур аст. Шояд аз ин рӯ дар қисми дуюм сумбура калонтар мешуд ва маъно дар ҳуҷумҳо аз ҳарду ҷониб камтар мегашт. Давра ба давра ҳарду даста фишорро ба вуҷуд меоварданд ва баъзе хатарҳо низ ба чашм мерасиданд, аммо онҳо натавонистанд ки монанди лагмани уйғурии хитоиҳо ба қавле тезу тун шавад. Чунин ба назар мерасид ки пас аз танаффус Атлетик каме ташаббусро ба даст гирифта буд. Аммо шумораи ками зарбаҳо ба дарвоза тасдиқ мекунад ки дастаҳо дар ин бозӣ бештар аз перехвату талаффут ва муборизаҳои тарафайн машғул буданд, на ба эҷодкорӣ. Аз натиҷаи бозӣ маълум аст ки ягоне аз тарафҳо розӣ нестанд ва болои сӯхта намакоб Барса акнун боз ду бозингари дигари худ Де Йонг ва Педриро ҳам аз даст дод. Акнун хати нимҳимояи нимҷони даста куллан беҷон шуд гӯем ҳам хато намекунем. нилнориҳо ҳеҷ не ки хулоса оиди сармураббии ҷадиди даста бароранд. ҳолат хандаовар ҳам мешавад. ҳамин дирӯз манбаъҳо менавиштанд ки Барселона байни Ханси Флик ва Роберто де Зерби интихоб карда истодааст ва диққат ба дуюмӣ бештар мешавад. имрӯз бошад ҳолат тағйир ёфтааст. Ба гуфтаи Диарио Спорт, каталониҳо бо Брайтон гуфтушунид доштанд ва кӣ мегуфт ки дастаи англисӣ саҳалу сода аз мураббии худ бо нархи паст даст кашидан намехоҳад. худи мутахассис омодаи гӯш додан ба ҳадафҳои Барселона аст ва ба нақшаҳои онҳо диққат дорад, вале дар шартномаи Дедзерби нархи гузариш ба дигар даста 15 миллион евро дард шудааст. Брайтон ҳам 10 дирам аз он шумора поин намефарояд. Дар Каталония чунин мешуморанд ки ин маблағ фишор ба мураббиро бештар месозад ва метавонад ки ба карьераи ӯ дар Камп Nou таъсир расонад. Ҳарчанд сабаби асосӣ ба ҳама маълум, дар киса пул нест, баҳона бисёр. сарфи 15 миллион евро мисли катастрофа ба сари Лапорта мешаваду халос. болои ин бояд ба сармураббии ҷадид пул барои харидҳои аввалин
дараҷа ҷудо карда шавад. Барои ҳамин нилнёриҳо алтернативаҳоро гуфта истодаанд. Аввал бо Ханси Флик алоқа карданд ва бо ӯ гуфтушуниди ҷиддӣ бароҳ монда шуд. Ҳамзамон расонаҳо менависанд, ки Барса бо Мартин Демичалес ҳам суҳбат кардаанд. Сармураббии имрӯзаи Ривер Плейт, собиқи ҳимоятгари Бавария ва Манчестер Сити карьераи зебое сохта истодааст, аммо барои кор дар Каталония ӯ ҳоло омода нест. Футбол трансфер бошад мегӯяд, ки нилнёриҳо бо намояндагони Роберто Мартинес, ки Португалияро роҳбарӣ мекунад, вохӯрӣ доштаанд. Яке аз фигураҳои нурӯшани футболи ҷаҳонӣ. Баъзеҳо ӯро гении тактикӣ мегӯянду баъзеи дигар чӣ хел дар Белгия ва Португалия кори ёфтанашро то ҳол намедонанд. Агар кори ӯро мисли муаллими мактаби миёна баҳо диҳем, танҳо 3 мешаваду халос. ба ҳамин тамом дӯстон, лайк зери ин навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед, то аз навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. То боздид.